Ту чӣ касали хабар кардӣ? Касали доштӣ? Аз куҷо? Чанд сол? 10 сол. Ту 10 сол чӣ шида? Не, 6 сол шидам, 7 баромадам, ака. Ҳамин саҳар баромадӣ? Соат чанд? Соат 8 саҳари 7 баромадам. Соат чанд дошта? 11. 3 соат. 6 сол истоди, 3 соат тоқат накарди, нахорида, маъқул нашуда. Кора кардӣ, 6 сол чӣ кор? 6 сол дар ҳамун тюрьма будем. Гуфтем, дасти холи пеши кӯдакон надем, ки неудобно. Чи? Неудобно. Дасти холи пеши кӯдакон мера, неудобно. Неудобно? Неудобно. Дасти холи. Будем дома. Ҳанӯз хафа. Мефаҳмем, мефаҳмем. Ҳатто ба ман гуфти ту бо барои як рӯза маҳкам кунем, мардак, ана ин неудобно.